Порахӯрие ки нисбати дар соҳаи давлатӣ масштаби он бисёр вазнин бошад, онро ҳамчун хиёнат ба давлат ҳисоб кардан лозим аст. Пеш аз кор ки садҳо маротиба аввал андеша кунад, ки ҳамин корро даст зада лозим мешавад ё не. Барои ин албатта ҷазои сахт бояд бошад. Фақат бояд бо қотеият бархӯрд кард. Аз корашон به جای دیگه روانه شدن، در اون کار دیگه نباید باشن. افرادی را که مطمئن به اونها هستن، امین هستن، اونها رو بزنن در رأس کار. از بالا президент ҳамон кас агар накунад ягон корага, дигар ҳеҷ кас кара наметавонад. Ҳамаашона шинондан дар кор, тамом. Ки ҳамун талаботҳои қонунҳои ҷумҳурия дар асоси ҳамун қонунҳо ҷазоша метавонад. Нужно какие-то экономические санкции, то есть либо конфискация, либо, как сказать, никогда человек, чтобы госчиновником не был, либо не сидел на этом месте, не занимался. Все, что связано с оборотом документов, денежных средств, я считаю, что чтобы человек больше никогда не работал в этой должности. А у нас получается, что человек, даже наказанный, отсидев, все равно потом занимает пост и продолжает дальше заниматься коррупцией, еще, может быть, в больше крупном размере. Аз 6 то 8 сол, аз 8 то 12 сол ҳар хел доданашо мумкин, вобаста ҳамун ҷое ки ҳамун маблағе ки ай чи ва ё рӯёнидан, ҳамуно дида ва ҷазо доданашо мумкин. کمترین رشوه اونم 2 سال محرومیت داره در ایران. از کار دولتی کنار گذاشته میشن، دیگه به کار دولتی گرفته نمیشن. اگه معلم باشن، آموزگار باشن، اینا خارج میشن از دانشگاه یا چیز. Я думаю, самого жестокого. Ну, так же, как Китай, наверное. Я думаю, тогда. Ну, гуманно, наверное. Человек же он. Кадом порахӯри Тоҷикистона вай мекунанд, ҷазоша дода метавонад? Айрӯе ки иқтисодиёт паст, сатҳи зиндагӣ паст, ин маоше ки ба ҳар як корманд метиҳанд, маош намерасонад ба зиндагиш. Маҷбур аст, ки пора гира. Агар пора нагирад, зиндагиша пеш бурда наметавонад. Ин мардуме ҳастанд, ки мисол аз ҳисоби дигарҳо безаҳмат нони ҳаром ёфта мехӯранд. Ва як чиз дигараш аст, ки онҳо ба ҳамун одаме мегирифтагӣ аз он раҳмам надоранд. Барои ҳамин ман мехостам, ки аз бутун решакан карда патон боз беҳтар буд.